дар сохтори зидди коррупсионӣ ки пештар писари раҳмон рустами эмомалӣ сардорӣ мекард ғорати умумии амволи давлатӣ ошкор гардид бинобар ин тақрибан 17б нафар коркунони ин сохтор ба ҳабс гирифта шуданд ки дар байни ҳабсшудагон собиқҷонишини рустами эмомалӣ низ мавҷуд аст ба дастгиршудагон айби ғорати амволи давлатӣ ки барои сохтмони маркази тиббии истиқлол ҷудо шуда буд эълон шудааст сардори сохтори зидди коррупсионии кунунӣ сулаймон султонзода аз шарҳи ғавғои коррупсионӣ худдорӣ намуда ба махфӣ будани ин мавзӯъ ишора кард тибқи маълумотҳои охир дастгир кардани гумонбаршудагон то ҳол идома дорад ва якчанд кормандони сохтори зерин дар кофтуков қарор доранд бояд қайд намуд ки ғоратгарӣ дар замони сардори сохтор будани рустами эмомалӣ амалӣ гардида буд ҷолиби диққат аст ки таъқиби ҷиноии коррупсионерон аз тарафи режими раҳмон на барои ғамхории амволи давлат балки барои намоиш додан гӯё давлат бо коррупсия мубориза бурда истодааст карда мешавад дар асл ба ҳама маълум аст ки коррупсионери асосӣ дар кишвар худи президент раҳмон буда аз ҳисоби сарвати мардуми тоҷикистон авлоди худро ғанӣ гардонидааст